салом бинандаҳои арҷуманд, барномаи навбатии дидгоҳ ҳаст аз шабакаи ҷаҳоннамо. имрӯз мо вобаста ба гузориши пажӯҳишгоҳи иқтисод ва сулҳ ки дар раддабандии кишварҳои осоишта Тоҷикистонро чандин зина боло ҷой додааст суҳбат хоҳем кард ва меҳмони имрӯзаи барнома Маҳмадулло Наимов, коршиноси масоили сиёсӣ. Хуш омадед ба студияи телевизиони ҷаҳоннамо. лутфан бигӯед ки пажӯҳишгоҳи иқтисодиёт ва сулҳ чӣ гуна пажӯҳишгоҳ аст ва бар асоси кадом меъёр кишварҳоро чунин раддабандӣ кардааст? Пажӯҳишгоҳи иқтисод ва сулҳ ки дар донишгоҳи Сидней, Австралия ҷойгир аст, вобаста ба 24 нишондиҳанда кишварҳои дунёро раддабандӣ мекунад ва индекси онҳоро вобаста ба таҳкими сулҳ, устувории сиёсии ҷомеа ва он барномаю он стратегияҳое ки барои рушди давлатҳо зарур аст баҳогузорӣ мекунад. ва хушбахтона дар ҷанбасти соли 2019 ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин раддабандӣ якчанд зина боло рафт ва ин албатта хизмати бисёр хуби гурӯҳи коршиносони ин донишгоҳ аст ки вобаста ба устувор гардидани тамоми он омилҳое ки барои пешрафт ва асос ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон ба шоҳрои устувори рушди иқтисод наздик шуда истодааст, ин раддабандӣ боз якчанд имкониятҳои хеле хуби иқтисодиро фароҳам меорад. тибқи ин раддабандӣ муайян гардида истодааст ки дар ҷомеа амният, суботи сиёсӣ, якдигарфаҳмӣ миёни аҳли ҷомеа, устувор гардидани ҳамаи он ҳадафҳо, ҳамаи он барномаҳо, ҳамаи он стратегияҳое ки давлат пешбинӣ мекунад ва барои таъмини адолати иҷтимоӣ пеш аз ҳама паст кардани сатҳи камбизоатӣ ва асос ташкили ҳамкорӣ ва ҳамгироӣ миёни ҳамсояҳои худ пеш аз ҳама вобаста ба он сиёсати хирадмандонае ки сарвари давлат миёни ду президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти Узбекистон рух дод, яъне муносибатҳои бисёр хуби ҳам иқтисодӣ, ҳам иҷтимоӣ, ҳам фарҳангӣ ва ҳам сиёсӣ миёни ду ҷумҳурӣ устувор гардид ва аз лиҳози дигар яъне сохтани пулҳои хеле зиёд, купрукҳои хеле зиёд миёни Тоҷикистон ва Афғонистон ки барои ҳамгироии оянда мусоидат мекунад. боз вобаста ба афв гардидани шумораи хеле зиёди маҳбусоне ки дар зиндонҳои Тоҷикистон буданд, яъне аз чандин чӣ хеле ки гуфтем вобаста ба 23 омил ин донишгоҳ ё ин ки пажӯҳишгоҳи иқтисод ва сулҳ ҷумҳуриҳоро раддабандӣ мекунад ва ҳамасола ҷои онҳоро муайян мекунад. ҳоло Тоҷикистон дар мақоми 105 қарор гирифтааст ва мо бо шумо қаблан ҳам суҳбат доштем. Як маҷаллаи бонуфузи амрикоӣ Голлаб Тоҷикистонро дар ҷои дуюм ва як форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар мақоми 49 Тоҷикистонро аз нигоҳи кишвари амн буданаш, яъне амнтарин кишвар дар минтақа чунин ҷойҳоро дода буд. Бигӯед ин ва ба ин монанд гузоришҳо чӣ таъсире ба обрӯ ва нуфузи кишвари мо дар ҷаҳон мегузорад? Чунин марказҳо ё ин ки пажӯҳишгоҳе ки бевосита тамоми фаъолияти дохилии ҷомеаи Тоҷикистона ҳамарӯза таҳлил мекунанд ва месанҷанд хеле зиёданд. аз он ҷумла ман ҳамон Геллап ки шумо номбар кардед, Ҷорҷ Геллап яке аз марказҳои хеле бо нуфузи амрико аст ва Созмони Милали Муттаҳид чунин марказ дорад. боз якчанд созмонҳо, ташкилотҳо, пажӯҳишҳое ҳастанд ки бевосита баъд аз ҷанги шаҳрвандӣ ҳамин мактаби сулҳофарию пурқувват шудани раванди ваҳдату ба рушди устувор наздик шудани кишварро ҳамаи ҳаминро ҳамарӯза таҳлил мекунанд, баҳогузорӣ мекунанд ва коршиносон доимо дар андешаи он ҳастанд ки раванди имрӯзаи яъне ҷомеаи Тоҷикистон дар кадом сатҳ қарор дорад. ман ҳамн интихоботе ки маъракаи муҳими сиёсие ки ба наздикӣ гузашт бори дигар ҳамаи ҳамин баҳодиҳиро исбот кард ки дар ҳақиқат миёни кишварҳои Осиёи миёна амнтарин кишвар аст, миёни он кишварҳое ки бо як суботи хуб
пешрафта истодааст, ҳам стратегияи миллии рушди то соли 2030 яъне дорад ва ҳамаи он корҳое ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, парламенти кишвар, махсусан вазорати хориҷаи ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки мана ин баҳогузорие ки имрӯз пажӯҳишгоҳи иқтисод ва сулҳ кард, ин вобаста аст ба фаъолияти сохторҳои қудратии ҷумҳурии Тоҷикистон. Пеш аз ҳама албатта кумитаи давлатии амнияти миллӣ, вазорати корҳои дохила, вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон яъне қушунҳои худро барои ҷанг дар ягон давлат истифода набурда истодааст, ин ки истеҳсоли яроқ, ин ки фурӯши яроқ вобаста аст ба кушода шудани ҷиноятҳои хеле вазнин ки ба прокуратураи генералӣ дахл дорад. Яъне аз ҳама ҷанба, аз ҳама омилҳо яъне иттилоотро мегиранд, яъне гузоришҳои зиёдро таҳлил мекунанд ва ба хулоса мебиёянд ки дар ин радабандӣ кадом кишвар кадом ҷойро ишғол мекунад. Яъне имрӯз мо дар минтақа миёни дигар кишварҳо дар ҷои хеле хуб дар 150 ҷойгир ҳастем ки аз ҷумҳурии Озарбойҷон ё ин ки аз ҷумҳурии Арманистон ё ин ки аз ҷумҳурии Беларусия, аз ҷумҳурии Украина хеле пеш ҳастем. Аз мо пештар ҷумҳурии Қазоқистон аст ки омилҳо ва сарчашмаҳои пешрафти иқтисодии ҷумҳурии Қазоқистон аз мо хеле фарқ мекунад. хуб устод, ҳамин пажӯҳишгоҳи иқтисодиёт ва сулҳ қаблан соли 2019 ҳам як ҳамин гуна раддабандӣ гузаронд ва аз нигоҳи таъсири терроризм дар ҳамаи кишварҳо Тоҷикистон дар зинаи поин қарор гирифт ва дар мақоми 74-ум ҷой дода шуд. Бигӯед, кадом омилҳоро шумо дар Тоҷикистон омилҳои бунёдии таъмини субот ва амният меҳисобед? саломат бошед. Асос ин дар дохили ҷомеа набудани ягон хел низоъ, яъне ягон хел раҳпаймоӣ ки яъне эътирози хеле зиёди шаҳрвандонро намоиш метиҳад, ё ин ки бевосита корпартоӣ кардани қисми зиёди аҳли ҷомеа ё коргарон ё деҳқонон, яъне ин чизо нест дар мо ва ҳамаи ин албатта омилҳое ҳастанд ки нишон медиҳад ки дар ҷомеа дар ҳақиқат якдигарфаҳмӣ, муттаҳидӣ, сарҷамъӣ дида мешавад ва аҳли ҷомеа зери сарварии пешвои муаззами худ барои расидан ба ҳадафҳои бисёр дур, яъне ҳадафҳои стратегии худ кӯшиш карда истодааст. имрӯз мо дида истодаем ки 4 ҳадафи стратегии бисёр муҳим барои ҷомеаи Тоҷикистон ва боз муҳимтар барои минтақа рафта истодааст. Агар истиқлолияти энергетикӣ тезтар ба даст биёраду қувваи барқи зиёд ба кишварҳои минтақа пешниҳод гардад, ё ин ки саноатикунонӣ омили стратегияи 4 чӣ қадаре ки тезтару хубтар шавад, ҳамаи ин омилҳо ба он мусоидат мекунад ки дар ҳақиқат мо дар ҳамин шоҳрои рушди устувори ҷомеа чӣ дар минтақа ва чӣ дар миёни кишварҳои ҷаҳон, яъне мавқеъ ва ҷойгоҳи Тоҷикистонро устувор карда истодааст сарвари муаззами миллат. бале. Хуб, дар ҳамин гузориши зикршуда Афғонистон дар ҷои охир қарор дорад. Чӣ омиле сабаб шудааст то кишвари мо ки ҳамсояи Афғонистон ҳастем аз таъсири ин нооромиҳо дар амон бошад? дуруст гуфтед. ин пажӯҳишгоҳ аслан ба 163 давлати дунё баҳогузорӣ радабандӣ кардааст ва дар зинаҳои аз ҳама поён, яъне аввал кишвари Афғонистон, охирон баъд Сурия, баъд кишварҳое ки дар шарқи наздик имрӯз ноором ҳастанд, Ливия, Ироқ, яъне он кишварҳое ки имрӯз дар ҳолати бисёр ногувори низоъ, яъне ҷанг қарор доранд. барои ҳаминам мана он омилҳое ки имрӯз мо дида истодаем барои аз хоки Афғонистон баровардани қувваҳои НАТО ва қушунҳои хеле зиёди кишвари Амрико, баста шудани созишномаи сулҳ миёни ду қувваи даргир ҳам аз ҷониби кишвари роҳбарияти кишвари Амрико ва гурӯҳи Толибон. Албатта ин омилҳо оянда метавонанд ки барои устувор шудани боз ҳам субот
ва раванди созандагию бунёдкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун омили асосӣ нақш бозад. дар оянда вазъи ноороми минтақа ҳеҷ таъсире ба суботи Тоҷикистон намерасонад ва барои эмин мондан аз ин чӣ бояд кард? асос ин таҳия кардани бисёр сиёсати дурбинона ва хиратмандона аст ки дар ин самт албатта пешвои муаззами миллат хеле корҳои зиёдро анҷом дода истодааст. он санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, яъне қонунҳо, амрҳо, фармонҳо, стратегияҳо, барномаҳо, консепсияҳое ки имрӯз таҳия шуда истодаанд дар сатҳи хеле баланд ва асос ки барои тамоми он хостаҳое ки мардум доранд бевосита ҷавобгӯй ҳамин аст. яъне чӣ қадаре ки адолати иҷтимоӣ зиёдтару бештар риоя шавад ва дар ҷомеа устувор гардад ва миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа якдигарфаҳмию якдигар яъне барои боз ҳам пурқувват кардани низоми сиёсии ҷомеа чӣ миёни ҳизбҳои сиёсӣ, чӣ иттиҳодиҳои ҷамъиятӣ ва чӣ сохторҳои давлатӣ, шартномаҳо ва созишномаҳои гуногун барои мустаҳкам кардани низоми сиёсии дохили ҷомеа яъне баста мешаванд. ҳамаи ҳаминҳо омилҳо асос мешаванд ки агар дар дохил ки ҷомеа орому осоишта бошад, албатта оҳиста оҳиста омилҳое пайдо мешаванд ки барои боз ҳам пурқувваттар, боз ҳам хубтар шудан. яъне чӣ хеле ки гуфтем мана даҳҳо чунин пажӯҳишгоҳ аст ки кишварҳои дунёро радабандӣ мекунанд, ҷои мавқеи онҳоро муайян мекунанд ва оҳиста оҳиста марҳила ба марҳила дида истодаем ки ин радабандиҳо беҳтару хубтар шуда истодааст ва ин радабандиҳо ки беҳтару хубтар шавад, эътимоди кишварҳои аврупоӣ, эътимоди дигар кишварҳо ба Тоҷикистон боз аз ин ҳам зиёдтар мешавад. яъне шумораи сармоягузорон пеш аз ҳама барои сохтани нерӯгоҳи барқи оби роғун ки имрӯз сармояи мустақими хориҷӣ хеле зарур аст, мусоидат мекунад ва ин мусоидатҳо сабаби он мешавад ки дар ҳамаи соҳаҳои асосии ҷомеаи Тоҷикистон яъне ислоҳот бо низом пеш равад ва шароити осоиштаву зиндагии бисёр хуррамонаи мардуми Тоҷикистон боз аз ин ҳам беҳтару хубтар яъне тезтар ба даст биёяд. Тоҷикистони мо ки як давраи басо нооромро аз сар гузаронид, имрӯз оромтарин пойтахтро дорад ва мо чандин бор гуфтем ҷоизаи сулҳро гирифтааст. Оромтарин пойтахт аз ҷониби ҳамин гуна пажӯҳишгоҳҳо эълон шудааст. ба назари шумо кадом омил дар ин раванд нақши асосиро бозид? асос чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат гуфтанд, барпокунанда, пешбаранда ва оромкунандаи тамоми ҳадафҳои сарвари давлат ин сарчашмаи ҳокимият халқ аст. ва албатта халқ инро бисёр хуб дарк кард ва ин сиёсатро ҳаматарафа ҷонибдорӣ кард ва имрӯз кӯшиш карда истодааст ки он иқдомҳо, он ташаббусҳо ва он ниятҳое ки сарвари давлат доранд мана то сентябри соли 2021 30-солагии ҷашни истиқлолият ё ин ки раванди нав, иқдоми нав вобаста ба 3 соли рушди деҳот, ҳунарҳои мардумӣ ва сайёҳӣ, яъне чандин иқдому ташаббусҳое ки имрӯз сарвари давлат карда истодааст, аҳли ҷомеаи Тоҷикистон инро ба хубӣ пазируфта истодааст ва кӯшиш карда истодааст ки пеш аз ҳама албатта ҷанбаҳои иқтисодии давлату кишвар устувор гардад ва ҷанбаҳои иқтисодӣ ҳамон вақт устувор мегардад ки дар сиёсат бисёр хиратмандӣ ва дурандешӣ дида шавад ва албатта аҳли ҷомеа дар ҳаёти ҳамарӯзаи худаш ин чизро баръало эҳсос мекунад, дида истодааст. ин қадар ободкориҳое ки дар шаҳри Душанбе шуда истодааст, ин қадар ободкориҳое ки дар марказҳои вилоят, шаҳру ноҳияҳо, ҳатто дар ҷамоатҳои дурдасттарин шуда истодааст. ҳамаи ин албатта омилҳое ҳаст ки барои боз ҳам пурқувват шудани раванди ваҳдати миллӣ, сулҳи саросарӣ, устувор гардидани суботи сиёсии ҷомеа, фаъолияти бо низоми мақомотҳои давлатӣ албатта омилҳое ҳастанд ки барои боз ҳам пурқуввату устувор шудани ё ин ки дар сиёсати хориҷии кишвар агар гирем 4 иқдоми бисёр барҷастаи пешвои миллат, яъне чандин ҷанбаҳо, чандин омилҳо ҳаст ки ҳамин раванди имрӯза
یعنی ورود شدن جامعه تاجیکستان رو به شاهراه رشد استوار باز بهتر و خوبتر کرده شده است. اندیشمندان جهان میگویند که رشد و صلح با هم توأمند و یکدیگر رو تقویت میدهند. شما این پیوندی رو در چی میبینید؟ اساس برای دلخواه رشد این سرچشمه ثبات جامعه است. از سرچشمه ثبات جامعه این پیش از همه یکدیگر فهمی، این رعایت گردیدن عدالت اجتماعی، این تهیه کردن سندهای بسیار معیاری حقوقی ضروری که از سطح جماعت تا سطح دولت تهیه می شوند که اهل جامعه در همه همین سیاست هایی که آفریده می شود، استراتژی ها، برنامه ها، کنسپت ها، قانون ها و دیگر او بهتر شدن وضع اجتماعی اقتصادی عائله خودش را دیده ایستاده است. برای همین هم البته عامل اساسی ترین برای رشد، برای پیشرفت، برای ترقیات این البته صلح است، وحدت ملی است و اساس البته استقلالیت دولتی است که برای ملت ما دستاوردی بزرگترین و مقدسترین و اساسی ترین حساب می شود و ما باید که همیشه کوشش کنیم که این دستاورد مقدس را با تمام هستی خودمون باید که پایدار و استوار نگاه بداریم. بله. خب تشکر به شما برای یک صحبت پرمحتوا. بیننده ارجمند یادآور میشویم که صحبت داشتیم با محمدالله نعیمов کارشناس مسائل سیاسی. خب در آخر فقط همین را علاوه میکنم که پوشیده نیست که عموما صلح و ثبات و امنیت آرزوی همیشگی هر خلق و ملت است و ما تاجیکان شکرگزاریم که به این آرزوی خود رسیدیم و در یکی از امن‌ترین کشورهای دنیا امور به سر میبریم. باشد که این ثبات و امنیت ما ابدی باشد و تمام مردم عالم به همین سعادت برسند.